санабар қаҳора ва сокини ҷамоати ҳаёти нави ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. ҳарчанд ӯ 62 сол аст, новобаста аз солаш саҳми хешро дар чидани пахта мегузорад. Ба гуфтаи қаҳрамони гузориши мо, дар як рӯз аз 120 то 160 килограмм пахта мечинад. нархаш ҳозир ба акумҳо ҳама ҷо агар ҳама ҷо 50 дирам бошад, моҳова 60 дирам мекунад. ҳама ҷо 60 дирам бошад, моҳова 70 дирам мекунад. ҳам хел гуфтам калонамо нақс ҳаво мана абетомо ва чой тайёр, бурои мана чои гарм, чои хунук ҳамаш муҳайё. Кооперативи 3 соли ба номи Ҷаббор Расулови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров соли равон дар майдони 61 гектар пунбадонаи намуде 201 кеш намуданд. имсоли чиниши пахта дар ин ҷо аз 14 сентябр оғоз гардид. то имрӯз зиёда аз 150 нафар ба пахтачинӣ бо хоҳиши худ ҷалб шуда дар муддати 5 шабона рӯз 27 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд. соли 2019 кооперативи 3 соли ба номи Ҷаббор Расулови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҳар як гектар 45 сентинерӣ ҳосил ба даст оварданд. имсол бошад аз ҳисоби номусоиди обу ҳавои фасли тобистон ҳосили пахта дилхоҳ нест, гуфтанд хоҷагӣ доранд. нисбати соли гузашта имсол ҳосил аз ҳар як гектар замин 20 сентинерӣ ҳосил гирифта истодаем. чиниши пахта дар кишвар аз оғози моҳи сентябр шурӯъ гардид. то имрӯз пахтакорони вилоят 9000 тонна тиллои сафед ҷамъоварӣ намуданд, ки он ба 7 шаҳру ноҳияҳои вилоят тааллуқ дорад. рӯзи чиниши расмии пахта ба санаи 10 сентябр рост омад. кишоварзони вилоят дар майдони 58177 гектар кишти пунбадона гузарониданд. ба гуфтаи сардори шӯъбаи 3 солии сарраёсати кишоварзии вилоят, деҳқонон бо иҷрои корҳои агротехникӣ пурра ҳосили фаровон рӯёнида дар марҳилаи ҷамъоварии он қарор доранд. хоҷагоҳи деҳқоне, ки дар майдони начандон калон пахта кишт намуданд, аллакай аз иҷрои нақша мужда расониданд. мо ин соли гузаштаам наздик алоҳида хоҷагоҳи деҳқони алоҳида мисол 10 гектар 15 гектар 5 гектар будиго аз ҳами тухмои хушсифат истифода бурда то 55 сентинерӣ ҳосил рӯён шуданд. ва имсолам умед аст, ки ҳамин сари вақт агар қоидаҳои техникӣ агротехник рӯё карди сари вақт об мондан, коркарди байни қатор мондан, риояи таносуби нирӯи минералӣ азоти фосфори калийгиро риоя намуданд, аз ҳашароти зараррасон хусусан мана трип, ширинча, тортанаккана, кирми хӯза эмин никор доштан. ин хоҷагиҳо бисёр аст. албатта умед аст, ки ҳамин хоҷагиҳо нисбати дигар хоҷагиҳое ки сари вақт корҳои ба ҷамъ овардан ҳосилнокишон албатта баланд мешавад. пахтакорони вилоят соли гузашта 103283 тонна пахта ҷамъоварӣ намуда, дурнамоӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 129050 тонна пешбинишударо 101% таъмин намуданд. кишоварзони вилоят дар соли 2019 аз ҳар як гектар 22,5 сентинерӣ ҳосил ҷамъоварӣ намуданд. соли равон дар вилоят 20 навъи пахта киш шуда, дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо 5-6 навъи ватанӣ ба монанди хуҷанд 67, ориёӣ, сорбон ва инчунин навъҳои чулке ба монанди флеш, кондер, навъҳои хитоӣ ва амрикоӣ низ кеш карда шуданд. обу ҳавои чанд рӯзи охир даст дод, ки сафи чинакҷон дар коргузор зиёд шавад. қаҳрамони гузориши мо Санаба Қаҳорова давоми 42 сол аст, ки ба пахтачинӣ машғул асту ба ин васила рӯзгори хешро таъмин мекунад. яъне дар баробари беҳтар намудани шароити маишии рӯзгораш саҳми худро барои ғанӣ гардонидани хирмани давлат мегузорад. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъотии Хабар.